ма патент кардам, регистратсияам фаршивӣ буд. Айни ҳол Россия ба ҳамаи ҳамин нафаро шанс додагие ки аввали моҳи сентябрда ахбороти аниқ боз пешниҳод мешавад ки ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи. барномаи имрӯзаи мо як фармони нав аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба додситонии кул ва баъдан дар идомаи барнома ба саволотон ҷавоб мегардонем то охири навор тамошо кунем. пеш аз шурӯъ кардани мавзӯи асосӣ ба шумо қурби асъори имрӯзаро пешниҳод мекунем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз $100 баробар мебошад аз 1133 сомон то ба 1134 сомонӣ ва 100 евро бошад баробар мебошад ба 1329 сомон то 1350 сомон. 1000 рубли русӣ бошад баробар мебошад ба 156 сомонӣ. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо имзои як фармон дар сохтори додситонии кулли кишвар тағйирот ворид намудааст. ҳадаф ҳимоя ва дастгирии соҳибкорон арзёбӣ мешавад. бар асоси фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар сохтори додситонии куллии кишвар раёсати ҷадид ташкил мешавад ки ҳифз ва дастгирии соҳибкорӣ як бахши фаъолияти он хоҳад буд. раёсати назорати иҷроӣ, қонунгузории андоз, ҳифзи давлатӣ ва дастгирии соҳибкорӣ ниҳоди нав дар сохтори додситонии кулли Тоҷикистон мебошад ки бо дастури раиси ҷумҳур ташкил гардид. ин дар ҳолест ки мақомоти андоз мегӯяд барои дастгирии соҳибкорӣ кодекси андоз дар таҳрири нав таҳия шудааст ки феълан дар баррасии ҳукумат қарор дорад ва инчунин барои дастгирии соҳибкорон дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид карда шудагӣ астае ки феълан дар баррасии ҳукумат қарор дорад ва пас аз баррасӣ кардани ҳукумат пешниҳод мешавад. баъдан тағйиротҳои воридшударо ба шумо пешниҳод мекунему мегем. яъне ки тағйиротҳо дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон барои соҳибкорон махсусан ҳамин мебошад ки роҳҳои мақсад шахсиятҳое ки соҳибкорӣ фаъолият мекунанд андозситонишон камтар мешавад, яъне фоизи супоридани андоз камтар мешавад. Меҳроб Ҳасанов нависад: брат, метонем ки Тоҷикистон 20 рӯз шуд омадан ва метонем ки 15 сентябр патента спорум ҳеч намеган. агар шумо 15 сентябр документотона пешниҳод кунем барои патент, ба 15 октябр омода мешавад патенти шумо. ба ҳамин хотир метонем ки айни ҳол бирен ҳуҷҷатгузориётона дуруст кунем, чунки барои патент дастрас намудан барои шаҳрвандои хориҷӣ Федератсияи Россия танҳо 1 моҳ муҳлат додагиаст, дар ҳоле ки вориди Федератсияи Россия мегарди 1 моҳ муҳлат дорӣ ки патенти хита дастрас кунӣ. Ҳасан нависад: документ накунӣ баъди 30 сентябр дастгир кунанд, фақат депорт мекунанд, тамом ҷарима ё суд баъди 30 рафтан дар аэропорт мешавад ё не? Яка ҷавоб де. дар қарори ҳукумати Федератсияи Россия омадагӣ астае ки шахсиятҳое ки то 30 сентябр патент ё регистратсия намекунанд, пас аз ба итмом расидани ҳамин муҳлат депорт карда мешаванд, яъне ки ҷарима ё ки ба воситаи суд ягон чизи дигар омадагӣ нест. айни ҳол Каримов нависад: як савол, ма патент кардам, регистратсияам фаршивӣ буд, мара чернавӣ кардан айфмс, ма 1 сол патента карда наметонам, чикор кунам? мо дар ҳамин мавзӯъ як бор гап зада будем ва гуфта будем ки ҳар як шахсияте ки регистратсия кардагиаю баъдан ба патент документҳои худша меспора, пеш аз супоридани ҳамун маблағи патент шумо аввал ба заданиро проверка кунед ки оё регистратсияи шумо қонуние ё ки фалшивие. ва дар ҳолате ки агар фалшивӣ боша, ҳамун одаме ки шуморо регистратсия кардагиаст, шумо танҳо метонед ки через ҳамун кортона буд кунед ва и дига ягон роҳ надорад. ҳамун одаме ки регистратсия кардагиаст, ҳамунро меёбӣ, муроҷиат мекунӣ ва мегӯӣ ки бародар регистратсияи кардагид фаршивие, дар ба задани нестай, ҳамун ягон роҳша бо меёбад. ба ҳамин хотир ҳар касе ки патент спориданӣ мешавад, аввалан регистратсияша проверка кунад.
бахтиёр сангалиев нависад: ассалому алайкум бародар, дар бораи амнистия як бори дига маълумот медоден хуб мешид. Аз чандум число сар мешава, аз чанд сола ҷавоб дода мешавад? Масалан 2 сола шумондагиро чӣ мешава маълумот медодӣ? Илтимос бародар пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, дар бораи авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон охири моҳи август ёки аввали моҳи сентябрда ахбороти аниқ боз пешниҳод мешава ки кадом статьяҳо солшон кам мешава ё кадом статьяҳо авф карда мешаванд. айни ҳол ин чиз пешниҳод шидагӣ нест бародар. Очилов нависад: салому алайкум сози якама як савол дорам. Чӣ савол дорад? Давомаш ненависондай. ба фикрам аввал парсида ки савол ма пешниҳод кунам ё ки не. бародарои азиз, як чиза ба ҳаматон бугум ки бисёри нафар мисол мегирем дар инстаграм менависонем ки салом, баъд ман салом менависам, бо шумо сози хуб менависен, ахири гап мақсад ки шумо савол дорем, ба ҳамин хотир нависондагиен. ва ман гуфтанием ки хуб мешава ки ҳамин вақте ки дар инстаграм агар нависонден якбора ҳамун саволтон роӣ кунен, ман будурам як бор ҷавоб дам, чунки ба монанди шумо ҳамарӯза одам бисёре ки савол пешниҳод мекунанд, баъд баъзе вақтҳое мешава ки мо наметонем ба ҳама ҷавоб гардонем. Сиён нависад: бародар, агар 5 моҳ дар Россия бе документ гаштагӣ бошӣ ҷарима мекунанд. шахсиятҳое ки 5 моҳ ё ки 1 сол ё ки 5 сол бе ягон документ гаштагиянд, айни ҳол Россия ба ҳамаи ҳамин нафаро шанс додагиае ки бираванд документҳои худшона айсари нав дуруст кунанд. яъне депорт намекунанд. касое ки 1 сол ё ки 5 сол бе документ гаштагиянд, ҳуҷҷатҳошона қабул мекунанд, документали мекунанд дар Россия қарор доштаншона. баъде ки ин қарор ба итмом расид, баъд депорт мекунанд. Раҷабов Умеҷон нависад: яка илтимос ҷавоб темо нав як мошид омадан монад, то кай патент мумкин ки штраф ё депорт накунанд? дар умум бигирем, агар то ҳамон моҳи сентябр мумкин аст, яъне бо қарори ҳукумати Федератсияи Россия то 30 сентябр муҳлат додагӣ ҳастанд. ва вақте ки шумо дохили Россия мешавед, мо гуфтем ки 1 моҳ муҳлат дорем барои дастрас кардани патент. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дига бошад, дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.